ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд нав мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. ҳам мошинои аз тоҷикистон, ҳам мошиное ки аз Москва рӯй кардагӣ. агар шумо намчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошед, маромад сурат маълумотча дар WhatsApp имо экран буда рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор ҳастай Hyundai Tiburon, Opel Astra G, яъне ки дар кузови караван ҳастай, Opel Hatchback ҳастай, Mercedes Compresser VAZ 1015, Toyota Camry бо нархи арзон, Daewoo Nexi бо нархи арзон ва Hyundai Avanta, Toyota Corolla Option вообще-то мошинои арзон дар ин навор ки омода кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозиме. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 141.50 навор асар мегӯям, маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биёянд, намедонанд ки ба кӣ муроҷиат кунанд, мо ба шумо тавсия метаҳем компанияи Баҳромро. ин яка таҷрибаи 7сола 8солаи корӣ доранд ки шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МКАД, метро, аз ҷои хоб, территорияи ҷои кортон омада мегиранд ва шуморо ба территорияи сарҳади Қазоқистон бурда соқу саломат мебуранд. мошинашон мошинаи комфортни, замонаи Wi-Fi, кофе, ҳамаш комфортни. ду-се навуд мошин доранд ки мошинашон метавонед ки интихоб кунед ва аз номи канали мо гап занем, ба шумо скидка мекунад. компанияи Баҳром опити корӣ ва одами хуб астае. хоб ду рақам аст ки ҳар ду рақамошон дар WhatsApp имо дорад. агар шумо ба дигар самтам агар хоҳед ки мақсад мошини холӣ ба шумо лозим бошад, бо маслиҳат дигар самтам яъне ки бурда меоранд. маромад аз номи канали мо гап занед. компанияи Баҳром дар хизмати шумо. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ имрӯза астае ки Mercedes-ҳои компрессор. соли 26 2001 сол астае ки сӯзишвориш бензин, объем мотораш 2 литр, коробка механика, сайзтари мошин мегӯяд чотка беҳтарин ҳолатда. танировкаи мошин мегӯяд будшудагиай, ҳуҷҷатош мегӯяд ҳамин моҳ мегӯяд буд мешавад мегӯяд. дӯстони азиз, хоб салон тозака, 4 диска, 4.80%, аккумулятораш пачка, мошин мегӯяд дигар маҷош 100%. мошин мегӯяд чотка, ягон кам буде, фақате ки ҳамин танировкаш будшудагиай, дигар ҳуҷҷатшам хай кам мондагиай, ҳуҷҷатам мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвон ва срочно фурӯхта мешавад бо нархи 53 000 сомонӣ. боз муомилаи хубам дорад. 53 000 аст. сайзтаринаш мошин чоткае, мошин хай кондитсионер, электропакет, ҳамаи намуд комфорта дорад бе ягон тариф. нархи мошин чӣ хеле 53 000 сомон бо муомила дорад. якумаш рақамҳои тисел, рақамҳои дастишон ва дар рақамҳои ҳамун дастишон 0002 имо WhatsApp доранд. ва дуюмаш рақамҳои Москва, рақамҳои Россия ки нашам кор мекунад, метавонед дар кадомаш нависед. дӯстони азиз, то кам мақсад ки суми холӣ гуфтага аст, алиш намешавад, илтимос беҳуда мегӯяд, нороҳат накунед, фақат харидори аниқда. агар харидори аниқ боша мегӯяд, арзон карда метавонед ки алиш намешавад, илтимос мегӯяд, фақат одамои харидор занг занед. маромад кадом ки маъқул аст, маромад занг занед, дигар маълумотча аз худашон гиред. мегзарем ба дем мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ астае ки Hyundai Tiburon. соли 26 2002 сол астае ки сӯзишвориш бензин, объем мотор 2 литр, коробка механика, сайзтари мошин мегӯяд чотка. Hyundai Tiburon, дӯстони азиз, сайзтаринои нав, молодёжни мошин чотка, яъне спортивни молодёжни. мошин хай ҳамаи намуд комфорта дорад. ҳуҷҷатош мегӯяд будшудагиай, баллон мегӯяд пачка. дӯстони азиз, хоб салон яъне ки ҳамаи намуд комфорта дорад. хадавои кадагӣ. хоб вариантҳои алишиам дорад. ягон мошинои Opel ёки мошинои Mercedes кати алиш мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Панҷакен. нархи мошин 40 000 сомонӣ аст. боз муомилаи хуб дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои дастишон ки рақамҳои Тоҷикистон, ахираш 12, WhatsApp ҳам дорад. дӯстони азиз, мошинча хай балон диска, ҳамаи намуд комфорт, набу молодёжни свет, мошинча чотка. алиш ба мошинои Opel ёки ба Mercedes кати вариантҳои худтона пешниҳод кунед. агар сумката мегирем, боз арзон муомила дорад. маромад занг занем. ва дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ, мошинои майда, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, маромад сурат маълумотша дар мо рӯй кунем. мо рекламада мегузорем. лайкҳоро фаромӯш накунед ва навора падлисаш кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F астае ки дар кузови Hatchback, молодёжни светои брезшампа аст. соли 26 1997 астае ки ҳам газ, ҳам бензинаш кор мекунад. мотори 1.6 простой, коробка механика, сайзтари мошин чотка. мошин 6 моҳи дигар танировка дорад, 3 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад.
чихолои нав, кондитсионер, чашкаҳо вариднеса, хадавои кадаги, ABS дорад, мошини задни камера, монитор, микрофон, чихолои оригинал, 4 дискаҳои молодежни ва балоношам нав аст. Балоношам ҳолати корӣ дае. Мошин срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 37000 сомонӣ. Баъдо неки бисёр не камтар муомила мешавад. Ба хотире ки срочно сум дар кошта мошина нархша арзон мондиян, камтар муомила мекунед, бисёр не 37000 сомонӣ аст. Мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар. Рафта аз пеш бинен, яъне ки баъд маслиҳат кунед. Хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳиб шуда ки 24 соат кор мекунад ва дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. Аз ҳама хубаш занг занед, маълумоти пурраша гиред, ки мошинчара рафта бинен. Мошинча дар шаҳри Қурғонтепа, Светои Брисшаҳр, молодежни кадоме ки мехара марҳамат занг зана. Мегзарем ба чора мошини фурӯшӣ. Чора мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Opel Astra дар кузови Caravan Universal дар Москва. соли 26-2001 сол аст ки сӯзишвориш бензини холӣ, мотори 1.616, коробка механика, сайсари мошин мега чотка. Мошин мега 1.616 прастои инжектора, коробка механика, ҳолати мошин мега беҳтарин аст. Дӯстон азиз, ҳам баллонои ледни дора, ҳам баллонои зимни, яъне ки бо баллонои зимниша мега қатиш падарка мекунем. Мошин нав мега мотор кадаги аст, мошин мотори стандарт, яъне ки мошинча чотка барои ҳайк кардани худаш тайёр кадаги аст. Мошина мега сум дар кошта, мошина фурӯшда. Мошин бадрон дар Москвада қарор дорад. нархи мошин 200,000 рубл аст, бо савдо дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои россияи соҳиб шуда ки дар рақамҳошон WhatsApp доранд. Просто мега камтар сум дар кошта мега ба хотир мега мефурӯшем. нархи мошин 200,000 рубл аст, бо муомила дорад. рақамҳошон аст кор мекунад ва WhatsApp доранд. мошин дар Москва. мошин мега тайёр ягон расход надорад дигар. марҳамат бештар маълумотша аз худашон гирен. фақат лайкора гузорем фаромӯш накунем ва силикаи навори моро дар кадом сайти мутавассил кунем. аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозима нависем, мо дар видеои оянда аз фурӯшонда ҷудо карда пешкаштон мекунем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон зуд бор раво кунанд, як компания грузоперевозка хубро ба шумо тавсия метавонем ки компания яка Ёқуб. яка борои шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МК, территорияи аэропортҳо, территорияи метроҳо ва территорияи дачаҳо, хонаҳо аз киҷое ки набошад омада бори шуморо қабул мекунанд, кило мекашанд, ҳамаша адресша менависанд ва ба самтҳои Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, Турсунзода, Варзоб оварда мерасонанд. инчунин ба самти территорияи Хатнон, шаҳри Бухтар, Калхозобод 5, хоб территорияи Данғара, Кулоб, Восей, Фархор, Уяли, Хурӯсон, ҳамин тарафҳо 25 та ноҳияи Хатлон оварда мерасонанд. борои шуморо аз рӯи кило ҳисоб мекунанд. дар ҳамин рақамҳошо ҳар сеста WhatsApp имо доранд ва ҳар се рақамҳошо 24 соат кор мекунанд. компания яка Ёқуб аст, компания боварӣ аст, метавонед ки ботона бо дили пур равон кунед. шумо аз канали номера HTG гап занед, ба шумо скидка ва арзон мекунам ва ба шумо ҳамин компанияро тавсия метиҳем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст ки сечка Elegance объёмни соли 26-1998 аст ки ҳамгаз зам бензинаш кор мекунад. объём мотораш 2 литра, коробка механика, сайсари мошин мега чотка Elegance, 4 та баллон мегад пачка, ҳуҷҷатош мега нав када гази Евро 4 ҳам дорад. хулоса мошин мегад фақат ки ҳамин нарӯшка камтар краска расход дорад, дигар маҷош 100% баллон нав, диска ҳамаи намуд комфорта дорад. мошин чотка мегад, фақат расход краска. хоб нархи мошина мега 58 та мегем, боз муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. мошинча хайди аст, салон тозака, электропакету 4 та, фақат ҳамин як краска мега, хоҳин мекунед, нахоҳин ҳай мекунед мегардин. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳиб шуда фақат одамони харидори аниқ. нархаш 58 та, хай камтар муомила дошта, ки намедонам чанд ха, кадом то ки мехаред аз ҳама хубаш мошина рафта аз пеш бинен ва қачон савдо кунед. марҳамат. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Toyota Camry D бо нархи арзон XL. соли 26-2007 сол аст ки сӯзишвориш газ бензин, объём мотор 2.4 литр, коробка автомат, сайсари мошин мега ҳолати хуб дорад. мош фақат камбудиш ҳамин ки камтар мега мотор дуд мекунад, ҳамеша тамом ҳамиқа расходча гуфтиян. Toyota Camry D американский XL 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, камтар мотор мега дуд мекунад, хай кондитсионер электропакет баллон ҳамаш нав аст. ҳуҷҷатош 10 моҳи дига камбудиш яна пешакӣ ба шумо гуфта ки мотор мега камтар дуд мекунад тамом. нархи мошина мега 81000 сомон аст, камтар бо муомила мекунад мега ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. камтар неу савдо дорад обшим. нархи мошина чӣ хеле гуфтам? 81000 сомонӣ, Toyota Camry D американка XL. хоб ягон маълумоташ агар нафаҳмида бошед, агар хоҳед ки маълумотҳои аниқ бо айни рақамҳошон аст дар поёни видео, марҳамат занг зада пурсед.
мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Hyundai Avantas, яъне ки дизел. соли баришаш 2007 сол ҳастае ки сӯзишвориш мегӯяд дизелай, мегӯяд 5 литр расход дар 100 км, мотори 1.6 литраи коробка автоматаи саистари мошин мегӯяд чотка мошин мегӯяд тозаҳак дизел дар 100 км мегӯяд 5 литр мегӯяд расход дорад мошин, ҳама ҷош мегӯяд фулай, кондиционер, ҳама намуд комфорта дорад мошин тоза мегӯяд. нархи мошина мегӯяд 67 000 сомон мегӯяд бо каунтар муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдатда. нархи мошин 67 000 сомон дар шаҳри Ваҳдат. рақамошо мегафон кадомида ки лозим аст марҳаматшон азиз занг занем. ба хотири меҳнатҳо мо я лайк кардем хезанин ҳозир фаромӯш накунед лайки бепула албатта гузорем, навораи моро дар дигар сайтҳо падисаш кунед ва аз кадом маркаи мошин ки ба шумо лозимае нависед дар таги видеои мо. агар ки мо ёфтем дар видеои оянда пешкаш мекунем ва навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Lada Priora ҳастае ки соли 2009 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензин, мотори 1.6 литри, коробка механика, сайсани мошин мега созае. мошин 7 моҳ танировка, 4 моҳ ҳуҷҷат, хадавои кадагӣ, ҳамаш 100%. нархи мошина мега 28 та мегем хай бисёр не ягон сум мумкин муомила кунад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин мега ба телефон савдо намешавад, фақат ай назди капоти мошин ва ай мошина рости гап клиентош мега беҳад бисёр аст, яъне ки мошин агар ҳамин савдо нашуда боша метавонед шумо савдо карда гиред. мошин бадрон лекин номероша наметавонед, номероша ягон чи гуфтагӣ нест. мошин хай инам хали сайстане бо рафта аз пеш бинед. мошинта бен ёяд мега клиент бисёрае. агар савдо нашуда боша метавонед савдо карда гиред. фақат харидори аниқ мошин дар Душанбе марҳамат харидоро занг занед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочнаи ваз 21015. мошинои советский молодёжни соли 2005 сол сӯзишвориш газ бензин, мотори 1.6 литраи коробка механика, сайстари мошин мега ҳолати хуби техникӣ дар мошин мегӯяд ҳуҷҷатҳои солона мегӯяд надора бучидаги мошин 4 диска балнош средни ғайрам хали сайстари ҳуҷҷат мекунеша. нархи мошин мега 9000 сомон аст. хай ки бо рафтахтон савдо мекунед ва мошин дар шаҳри Ваҳдатда қарор дорад. дӯстони азиз, мошина расходша гуфтагӣ нест ки чӣ расход дорад, ича хитон бо приста мегирем. мошин хай дар сурат яъне соз тофтесай. хоб мошин мегӯяд камтаро мегӯяд мақсад ки мошин кор дорад, камтар расход дорад. хай бо па телефон аниқ кунед. ина рақамошо дар поёни видео марҳамат дигар маълумот аз соҳибашон. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки бо ятага Mercedes Benz C-Class сечка светои серебристӣ. соли 1995 ҳастае ки ҳам газ зам бензин, мотори 1.6 литр, 1.8 литр будаст объем мотор, хоб коробка механика, сайсаи мошин мега ҳолати хуби техника дар мошина мадор мақсад прастои объёмни кадаgan чил кадан ранги объёмни. дӯстони азиз, маълумотои мошин яъне ки беҳад кам аста. мошин мега ҳолати хуби техникӣ да расходча нагуфтиянд. нархи мошин мега 36 та бо арзон мешава. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахтда. кадомто ки мехаред рақамошон аст поёнда марҳамат занг занед маълумотша гиред. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки срочнаи Daewoo Nexi. соли 1996 сӯзишвориш газ бензин, объем мотори 1.5 литр гуфтагӣ аст, 1.5 литри простой, коробкаш механика, сайстари мошин мега на безеб на зур, ҳолати миёна дае. хоб мошин хай 4 диска балнои средни, салон шамсод аст. хай мошин мумкин ягон мелечовка кодра нагуфтиянд. мошин қарор дорад дар шаҳри Панҷакен. нархи мошин 9000 сомони аст. бо мегӯяд ягон сум арзон мекунем. мошин ҳолати миёна средни. нархи мошин 9000 сомон дар шаҳри Панҷакен. рақамошо мегафон марҳамат занг занед. ин бо навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони.